ҳамдиёрони азиз, салом алайкум. 19 июли соли 2023 бошад ва ман боғамро оста тамошо карда омада назди ҳамин ангуро гузаштем. Як ангури пайванди соли гузашта аватар дидем ки бастагӣ ин хушро бинед. Мана инҷа аллакай чумчуқ хурда аст. Иноро чумчуқ хурдагӣ мана ва бисёри ангурои моро рӯбо хурда шудааст. ина бинед чӣ қадар ангури зебо. дарозишро бинед, дарозиашро. Кани ман якташро канам. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ҳам пушташ канам. Ана. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Кани хӯрем шо чӣ хел ҳам. Анин ангури аватар ҳозир. Оля мондагӣ 10 рӯз пас мепаза, қарс мекунад. Қараб. бо барои шумо як дидигаша пафтур намак хӯрам ҳаминҷа. қарсашро шунед, қарабашро. Мана нофаки знаменити аватар. ин кишмиш аст, бидона ман нишон додам ба шумо. гап нест инда. аватари мода гап нест. бо як ангури дига нишон диҳам. инаша нишон додагӣ нестам аз шумо. дар ҷаҳон ҳозир номери рақами 1 то аватара ин расода буд. Мана ин кишмиш ара 15 ин ҳамин сола пайванд аст. соли гузашта ки пайванд аст. ода поё ин дафъа нишон метам калон. ин нав инқадар шудааст. ҳозир ман як даҳандаман партом. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. қам рӯштасе. ширин ин аз аватара ин бо қарсет калон мекунад. инам кишмиш аст. бидуна аст. ҳамдиёрони азиз, ҳатман муроҷиат канед. моҳи декабр ман ба шумо и аватар шаб печондем. моҳи декабр ман ба шумо аз ин неҳоло ёфта метиҳам. мана иноша кадомаш дар замин мегуронем. аз замин гурондагиҳо метиҳему, аз қаламчаҳо метиҳему. мана ҳамдиёрони азиз, мана ин кишмиши аватар чиз ара 15 мана бинед. дидед ин кишмишро чӣ хел кишмиш аст. ин акун майда чани ҳонда барои ҳавай мевош майда ой ниҳол калон шавад 3-4 сола шавад. ҳамин донаи ангуре дидед, ҳамина 2 мартиба калонашо мехӯред. худо хоҳад ҳозир мана дидед кишмиш чӣ қадар шудааст. ара 15. ана ҳамдиёрони азиз бо як дигам ака раҷав ина набасе дидед. ман мегум бабандед поёну мефурам ана бо як хушои дига. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва бошед. моҳи декабр муроҷиат кунед.